бачо осмака ретро клипҳо сабт кардан чӣ муаммоҳо дорад дар рафти сабт? ин маводҳоя хоб аз мағозаҳо қарида намешавад. ин аллакай ки дар таърих мондааст. Як клип тарона бо чанд пул омода мешавад? барои як таронаи хуб маблағи кам сарф намешавад. яъне 40-50 ҳазор сомон мешавад то 60 ҳазор. зиёдтар. чаро шумо дод зада суруд мехонед? умуман ман ин аз пардаи баланд оғоз мекунам, баъд дар давом пардаҳои паста мегирам. яъне шеъри сурудҳоятонро бо чанд пул мехаред? шумо амирӯз ганда пул гуфтед. дар бозор чанд пул аст? кам ягон нафаре нест ки ино як роҳ нишон диҳад ё ки хатогиёшро ислоҳ кунад. интихоби чунин матнҳои фачу пуч аз нофаҳмии баъзе санъаткорҳо аст. бар кулбаи моташи дигар зад